Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Ассалом, бача хушрӯ, шумо нағзми, дурустми? Биё, як садақа кун, биё, атахтат кушо, ман чӣ Рав, биё. мегӯӣ? Ғам натема, девушка маждадем. Ман чӣ ғам метиҳам, девушка дайме. Илоҳим, хушбахт шави. Ина би, қошу чашмат чӣ хушрӯ. Илоҳим, якум фарзандат худатбони хушрӯча шавад. Биё, акун биё, саҳар кати садақа кун, биё. Не нагӯ, умр тия ту инсон. Одамо зиндагонӣ кадост. Ту бошад, биё, як садақа кун, ман мебуравам. Ман туро халал намерасонам. Ҳамин садақа кунига ман рафтам дига. Ту агар садақа кунӣ, ман то мекунам инҷо истода. Ҳамин рӯзи Ма гир, равам, я гир, рав. Вай, ман намурам. Наход як сомонити ҳамихи мошино ман ба мебуд, ку ман 100 сомон медодам. Тоба кардам, ҳамин як сомониам вай ме ё не нага, ҳамин камтар мӯртар де, ман ягон чи намегум ту ба. Ма гирам, не, рав, рав, тамом, ғам нате. Ана ин гапи дигар, ана ин гапи дигар. Ман медонистам, бачаҳои Душанбе шидри будагиша. Э, раҳмат ту ба. Ҳамин телефонхони хоҳами якта телефон харидам, укоҷо, 6000 ба. Ганда зур будааст ку. Ҳамин ба симкарташ ба пул набудам, ба ман ату садақаи пурсидам да. Раҳмат ту ба. Туям рав, арзон шудаги. Ман ин буклета гифта хон, акция шудост. Телефонош ганда зур, бовар кун. 100% ман гарантия метиҳам, зур телефонош. Рав, як телефон бур туям, майлашме? Майла, ман равам. Вая бе. Нарас, ҳамон номира нека сигнал доди ка бутун. Вая бе. Ҳамин саянка ва мошина хато мондан, BMW X-шам ҳаст. Нарас номер ба. Нарас. Вая бе. Нарас гуфтасем. Сабринҷон, ҷонам, мана 4 сол эси мегардем. Раҳмат, ки иззату эҳтиром кардагид баса. Туф, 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 чӣ нарасад. Худо шукр, 4 сол эсин мегардим адамо. Ҳамин ба гӯй, ҷонам, ман ту якта сюрпризам ҳай, гӯй. Ҳа, хуниме? Ҳа, ябо чишмата пӯш са. Майлаш. Кушо. Вой, мо медонистам, шуми рӯз меомдагише. Мо медонистам, шумо мадиги бутта бутун будагитон. Ҳозира мадиги бутун нест. Ҳама духтуро фақат фиреб мекунад, зан када намегирад. Ман медонистам, шумо якта, шумо якта. Раҳматои калон, ҷонам, раҳмат. Не, Сабринҷон, ту мана хато фаҳмидӣ, ҷонам. Ҳамин ангуштарина хар, садо пули банкам мебиёд, ама погашение додан накоса. Чизе? Ма шумо вообще наз намебинам. Хала, ҳам ту хар шу. Маддаг набудед шумо. Духтур. Лабай, гӯш мекунам. Вай, амон дугона овардам ку, вай бувашки дадош рахи дуранда де, ман вай дугони сахт даште, ман барои вай ҳама чиз ва тайёр, ҳама чизе дору кадан дар кор, чизе доруҳо дар кор, ҳама нависатид ман. Куҷо, мана гӯш кунед. Вай дугонатон ази дидам, дардашо фаҳмидам. Вай дугонатон ба ягон хел дору ёрдам намекунад, намешад. Ҳамун ба табобати вай фақат вай нағз нигоҳ кардан дар кор. Чӣ хел нағз нигоҳ кардан дар кор? Вай бояд ягон бор гиря накунад, зиқ нашавад, фақат хурсанд гардад. Барои ин чӣ кор кардан дар кор? Любое желаниеша кунед. Например, вай гӯяд, ки ман ина хӯрдан мехоҳам, вая хӯрдан мехоҳам гӯяд, агар шумо бояд ҳама чиза вай ба харидед тид. Вай шашлик ме, вай мурғ ме, вай чурғ ме, фарқ не. Баъд агар гӯяд, ки мана вай бабарид, Лондон бабарид гӯяд, агар шумо бояд вай Лондон бабарид. Агар гӯяд, ки мана Дубай бабарид, шумо бояд ки вай Дубай бабарид. Чува чува ина кардан дар кор, барое ки вай набояд ки зиқ шавад, набояд ки гиря кунад, ягон бор набояд ғамгин шавад. Балки фақат хурсанд, хурсандона анамхе метавонед вая табобат кардан. Вай шумо Дубай гуфтосид, Лондон гуфтосид, майли, шумо студент дегӯед. Ҳама ба ягон дору ки се маҳал гӯед, се маҳал, чор маҳал гӯед, чор маҳал ман гиро метиҳам. Де дору, дору ки сали вай илоҷаш нест мемон дору. Ман гуфтосиям, кукоҷон, дору кати вая табобат кардан мумкин намешаде. Аммо ба агар хоҳед ки вай ба ёрдам кунед, ҳамин гапҳои ман гуфтагӣ ҳамаша кунед. Саломат бошед. Заринҷон, омадиме? Ҳа. Духтур це гуфт? Вай, ман дурӯғ гавза наметавонам гӯди. Ай, це гуфт, кини гавза? Ҳадиса? Ту мемурдӣ. Чӣ? Ман мемурдам? Ман мемурдам? Ман мемурдам, Зарин. Ту гон гира накун. Гира накун, оли намемурӣ. Кайфа. Ба дия кафтам. Ба дия кафтам? Гӯш кун. Хез бурафтем. Куҷове? Аш панҷшиш ка қарз гирифта, ягон ҷо шита мехӯрам. Қарз мегирем ме? Бурафтем. Мадин, ман ҳами оинава айку, ҳама хел одами хушрӯй дидосиям. Ябобе. Вай, дия, ман медонистам, что ту маро хушрӯй мегӯӣ. Қаноз мебинам ман туя. На самом деле. Бибин, чӣ хушрӯй ман. Ҳа, ҳа, шарманде, бо чо кардӣ? Ҳа, мана, буваҷон, ҳамин официанткаи номерашо гирам гӯм, ҳамин феълаш онам қошқавоқ карда нигоҳ карда, ман ба худи ревновать карда, ки бо ин нигоҳ кард, буваҷон. Ҳа, гап зан, чи аз сараш гуфта чи ман? Ҳа, мана, гӯш кунед, буваҷон. Ҳамин ресторан ба рафтам ку, ресторан ба рафтам, шиштам, хӯрдам, хестаму ҳамин пулаша додан айдам буромнааст. Вай додааст. Чува ту охир айсад мебурод, охир аз ёда чува мебурод, чува зева ту пулат набуд меки? Не, худтон гуфтид ку, пулата ҳама ҷоба сарф накун, ғум кун, ҷамъ кун, мӯл кун гуфтид ку. Ҳама ман ғум косиям, ҷамъ косиям, мӯл кадосиям, ҳама ба пули ресторана надода буромдам. Ту ҷиннӣ, ту ҷиннӣ, ва чи зе пул дакор, зева ҷамъ кироси пулате? Ҳа, хай, буваҷон, мана пага зан гирам, агар шумо аз хона қавла кунед, ман хона гифтарам дар кор ку. Е? Анчекак пулатон ҷамъ шудааст ку, ҳамту нигоҳ кара бинам агар. А, не, анчекак не, камкак айде, буваҷон, ғум кардагӣ. Ҳай. Ман бо ой криштиям ки куҷо мекунам, вай тӯе кайве мекунам ё сар кунам митӯе, а? Ба зӯре меқи ғум кардагӣ намоғӣ. Зан нагоне, ман намегирам зан, буваҷон, зан нагоне. Пулам истад бита. Музаффар. Ҳа? 2 соат десин дилам зиқ шуд. Ягон чиз бозӣ кунем? Чӣ хел бозӣ? Чистон. Ман шумо мегӯм, шумо меёбед. Сар кун. Так, зиқен тия, ман бе шумо наёбед. Фарқаш не? Ҳа, зодрӯзи ман кай? Зодрӯзи ту? Ҳа, ёфтам. 25 феврал ба? Ҳа? Медонистам, шумо мехе будагитоне. Ини ман ҳаштуми март. Э, бахшиш, бахшиш, бахшиш. Хато кардам. Ин якум занам кади дераҷини ту алиш карда мондиам, гӯ, бахшиш. А хурсандӣ, а хурсандӣ гира кардост, хурсандӣ. Ҳа, ҳа. Ба ҳазур шита гиртон.